нахуст дар бораи бозие ки бо иштироки дастаҳои мунтахаби Олмон ва Португалия буд ҳарф мезанем ва чӣ тавре мо дидем олмониҳо дар ин бозӣ хело хуб рақобатро шурӯъ карданд, гол ҳам заданд бо талошҳои Флориан Виртс, аммо дар ниҳояти кор Португалия камбек кард ва тавонист дар 25 соли охир бори аввал Олмонро шикаст диҳад. Чӣ назар доред ки чаро дар маҷмӯъ Олмон ки ба ҳайси мизбон ҳунарнамоӣ мекард ин қадар суст дар мусобиқа иштирок кард ва бидуни гӯем натиҷаи назаррас мусобиқаро ҷамъбаст намуд? дар ин бозӣ мо чуноне дидем дар оғоз бисёрам дастаи Олмон бозии хуб нишон дод, аммо фикр мекунам ки дар ҳамин вохӯрӣ пас аз оне ки Консейсао ба майдон омад, ӯ куллан бозии мунтахаби Португалияро дигаргун кард ва бо суръати баланди худ тавассути канорҳо вақте ки ба ҳуҷумҳо мегузашт ва баъдан дидем ки ӯ худ гол зад ва дар идома голи ғалаба барои худи Криштиану ба самар расонид ва бинед ки дар ҳамин фосила дар 10 дақиқа гӯем бозигарони мунтахаби Португалия тавонистанд ки 2 маротиба ба дарвозаи тими миллии Олмон гол зананд ва мушкиле ки Олмон дорад ин ивазшавии наслҳо аст. Ма мебинем ки дар ҳайати ин тим бозигароне ки таҷриба доранд аллакай ба қавли корномаашонро ҷамъбаст карданд ва ҳоло бозигарони ҷадид ба ҳайат ҷалб гардида истоданд ва ҳамчунин дар ҳамин мусобиқаҳо тоҷи сармураббии ин тим Нагельсман кӯшиш карда истодааст ки ҳамон чеҳраи наве ки ба тим даъват гардида истоданд албатта мавқеи онҳоро омӯзад ва дар пеш бозам бозии душвортар интизор аст, шояд онҳоро аз байни онҳо ҷудо карда бигирад. Ва дар ҳамин вохӯрӣ ҳамчунин гуфтем ки Португалия дар 25 соли охир тавонист ки Олмонро шикаст бидиҳад ва бисёр вақте мо мединем чӣ гуна дар ҷоми ҷаҳонии соли 2014 ва дар дигар бозие ки буд Олмон ҳамеша Португалияро аз садди роҳ дур мекард ва бо ҳамон ситораҳое ки дар ҳайати худ дошт ки ҳоло дар ҳайати ин тим нестанд ва ҳамчунин ҳамон пирӯзие ки Португалия дошт муқобили Олмон дар 25 соли пеш моҳи июни соли 2000 буд, худи ҳамин падари Франсишку Сержио Консейсао хетрик карда буд ва боз дидем ки фарзанди ӯ гол зад ва ҳамчунин Криштиану гол зад ва яке аз муҳраҳои асосии тими миллии Португалия дар ҳамин вохӯрӣ ба андешаи ман ин ҳамин Консейсао буд. Бале. Хуб, Имонбек, чӣ назар доред дар бораи оне ки Олмон дар ҳамин гуна бозиҳои муҳим ва гӯем зидди дастаҳои қавии аврупоӣ вақтҳои охир натиҷаҳои хуб нишон надода истодааст. Ҳатто омадани Нагельсман ҳам бинед ин чизро дигар накард ва Олмон тадриҷан аз як дастаи абарқудрат чунин ба назар мерасад ки нисбатан ба як дастаи миёнаҳол табдил ёфта истодааст. чӣ гуне ки Фаридун ишора кард, инҷо як марҳилаи гузаришӣ вуҷуд дорад. Бубинед он нафарони собиқадор ва он нафарони касбие ки аллакай хатми маснади варзишӣ карданд, чӣ дар мунтахаби Олмон ва ба мисоли Крос умуман аз футбол берун шуданд, айни ҳол ёфтани ивазкунандагони онҳо ва то ҷои сарҷамъ кардани ҷавонон дар як тим вақт ҳам талаб мекунанд. Бубинед аслан гапсари боварӣ ба худи Нагельсман меравад, ҳатто вобаста ба аз натиҷаи Евро 2024 еврои хонагӣ бояд бо ӯ тақдири ҳамкорӣ мебадаро ҳал мекарданд. Бубинед вақте ки он ҷо натиҷа ба таври ғайриинтизор барои Олмон хуб буд ва онҳо он ҳолатҳои баҳсбарангезе ки намешуданд мумкин Испанияро ҳам Олмон мегузашт ва он ҷо бубинед Олмон ба чӣ натиҷаи бузург мерасед, боварӣ ба нисбати мураббии ҷавон ҳифз карда шуд ва онҳо ба ӯ бовар доранд. Инҷо гапсари ивазшавии наслҳо меравад ва фурсати зарур аст ки барои инҳо муҳим аст ки то чемпионати ҷаҳони 2026 инҳо бояд ба танзим доранд бозии худро. Он нафароне ки нав ба мунтахаб ба бундестим ворид мешаванд, инҳоро бояд бозии онро ба як низом дароваранд. Вале то куҷо Нагельсман фурсат пайдо мекунад ки ин ноҷуроро то худи ҳамин фурсати муайян гардида бартараф мекунад ё на, ин албатта як суоли дигар аст. Вале дар мунтахаби Олмон айни ҳол вақте ки як насли бо истеъдоду собиқадори як тараф рафт, насли ҷавон омадааст. айни ҳол дар қиёс ба мунтахаби Испания бубинед, инҷо мо аз рӯи таланти инфиродӣ фақат Вирсро метавонем ном барем, дигар чеҳраи саршинос хай Мусиала ҳам аст, вале дигарон он қадар дурахшони равшан нестанд. Барои ҳамин Мусиала ин дафъа сабаби осеб доштан набуд. Инам як омили бохт буда метавонад, албатта як нафари калидӣ дар худи бундестим аст ва барои онҳо ба фикрам фурсат дар кор аст ва то ҷое дар Лигаи Миллатҳо чунин чемпионатҳо ба қавли қурбон мешаванд, вале ҳадафи асосии ҷоми ҷаҳон аст ва то ҷоми ҷаҳон бояд ин бундестим ба он ҳолати аввалияи худ баргашта тавонад. Бале. Хуб, ба ҳар ҳол хоҳем дид ки дар идома ҳунарнамоии дастаи мунтахаби Олмон чӣ гуна хоҳад буд. Атрофи онҳо боз пас аз баррасии бозӣ барои ҷои сеюм истода мегузарем дар идомаи барнома.